ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошини Савдо. Дӯстон, як бор дига хуш омадед. Дар навори имрӯза мисли ҳар вақт 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуба, нархҳои дастрасанд. навори имрӯза бародаро, нархҳои имрӯза сар мешавад аз 13500 сомон. фақат наворро бародар то тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. ва шахсоне ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастад, ами рақамҳо мо дар равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон бародаро. зинда бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. бародари азиз, пеш эълонҳои имрӯзаро сар кардан мехоҳам як чизи дигаро ба саҳми шумо барасонам ки шахсоне ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд аз Тоҷикистон ба Россия ва аз Россия ба Тоҷикистон, хулоса ба ҳама самтҳо билет ҳаста. метавонед барои харидорӣ кардан дар ҳамин рақамҳои мо муроҷиат кунед. мақсад билетҳоро бо нархи дастрас ёфта метавонем то. раҳмат барои диққататон бародаро ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. Daewoo Nexi соли барориш 95 сол, кузофи седан, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, фақат мешини ҳайш мекунем. фурӯхта мешавад. мошин бародаро айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар тарафи 9 километр. 15000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 84000 рубл мешавад. харидор ани қошоктай бо муомила дора гапзанон мекунем, занг занем. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra 8 соли барориш 2006 сол, кузофи универсал, объем мотор бошад 1 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон кор надорад. фурӯхта мешавад гуфтай. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Хуҷандай 56000 сомон нархш гадай. соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 316000 рубл мешавад. харидор ани қошоктай бо муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Toyota Corolla соли барориш 2009 сол, объем мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш вариатор. мошин гуфтай тоза, як даста, ягон расход надорад, фақат мешини ҳайш мекунӣ. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе 80000 сомон нархш кадай. соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 451000 рубл мешавад. харидор ани қошоктай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародаро. Brilliant 3 соли барориш 2009 сол, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш камбудӣ надорад. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Москва қарор дорад, 300000 рубл нархш кадай. харидор ани қошоктай бо биёнаи пеш муомила дора, арзон мешавад. али шамбешов ба мошини дар Тоҷикистон буда. вариантҳо дошта бошем гуфтай пешниҳод кунед, мебинем. марҳамат бародаро, барои маълумоти иловагӣ ва бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳаст, ба тариқи WhatsApp ҳам метавонед муроҷиат кунед. Volkswagen Passat соли барориш 2000 сол, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад газ бензинай, коробкаш механика. мошин мамега бародаро соҳибаш 5 сол шудаи хобай, камбудӣ надорад, фақат мешини ҳайш мекунӣ, ҳолаташ беҳтаринай. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад, 20000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 112000 рубл мешавад. харидор ани қошоктай бо гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Opel Astra F соли барориш 1994 сол, кузофи седан, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нест бародарон. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 27000 сомон нарх карда мошина соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 152000 рубл мешавад. Харидори аниқ бошад бо муомила дора, арзон мекунем шавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузофи универсал, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, акклиматори нав дора, 4 баллони нав дора, техас мотор дора, фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дора. 32000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 180000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ ва бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 сол, кузов хэтчбек, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш механика. мошина бародаро мега соҳибаш задагӣ надора, 4 баллони нави дига дора, ҳуҷҷат дора, гази бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дора. 28000 сомон нарх кардаи мошина соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 158000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад бо муомила дора, арзонаш мекунем. барои маълумоти иловагӣ марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1996 сол, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати кори қарор дора, фурӯхта мешавад фавран. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Бухтарак 13500 сомон мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 76000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад марҳамат дар рақамҳо занг занед. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародарон метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 1996 сол, объем мотор бошад 6 литр, кузофи седан, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, кузофиш тоза, сӯрошна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 14500 сомон мошина нарх карда соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 81000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомила дора, гапзанон мекунем, дар пеши мошин савдо карда мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1994 сол, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошина ин ҳол дар ноҳияи Деваштич қарор дора. 22000 сомон мошина нарх карда соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 124000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад бо муомила дора, арзон карда мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra J соли барориш 1999 сол, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механика. мошина мотор, коробка, ходовойш 100%, кузовшам тоза, задагӣ пусидагӣ надора, 4 баллони нав дора, ҳуҷҷатҳои солона дора, кондитсионераш кор мекунад, салон тоза, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародарон мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 42000 сомон мошина нарх карда соҳибаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 237000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад бо муомила дора, арзон мекунем шавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат, ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависонед ва мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯза наворҳои нав ба нави пешкаши шумо гардонем то навораи оянда дар ҳар ки ҷой бошен.
خودتان احتیاط کنید. خداوند نگهبان هر یک ما و شما باشد. خیر.